бо тариқи ройгон шаҳодатномаи таваллуд. И метавонад ки барои шумо як огоҳӣ шавад. Хонадор кунам, проблема намешавад, маҷбуран намеранд, илтимос ҷавоб диҳед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Чӣ ройгон шуд? Бародарое ки мехоҳем донистанд ки патентҳои шумо дар база дани Россия ҳаст ё ки нест, номри WhatsApp мебарояд бинависонед, проверкаи патент мекунанд. Чиқале ки медонед, Россия 20 000 патенти муҳоҷирора аннулировад кард. Бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 159 дар соли 2025 гирифтани шаҳодатномаи таваллуд дар ҷумҳурии Тоҷикистон ройгон шудааст. Оё сокинони кишвар метавонанд ки аз ин истифода баранд ва бо тариқи ройгон шаҳодатномаи таваллуда дастрас бикунанд, тибқи қароре ки дар соли 2025 ба имзо расид. Маводи мазкур дар доираи лоиҳаи ислоҳоти низомии САШ таҳия шудааст, ки дар якҷоягӣ бо Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии молиявии ҳукуматӣ амалӣ карда мешавад. Яъне ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дигар шаҳрвандон метавонанд бо тариқи ройгон шаҳодатномаи таваллуд, яъне ки метрискаро дар назар дорем, дастрас бикунанд. Рафта мисол ба ҷое ки муроҷиат мекунанд, ҳамин ҳуҷҷата дастрас карданӣ мешаванд. Аз инҷа пас ин ҳуҷҷат барои шаҳрвандо огоҳ мебошад, тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, чиқале ки дар боло мо таҳти рақамшам қайд карда гуфтем. ин бод хабари нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. Комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Агар ягон нафари шумо хоҳед стоматологи тоҷик да бренд кори худтона буд кунед дар Москва, номерош мебарояд занг бизанед. ин бародари тоҷикмон корош хубай, мақсад ки дар хизмати шумоай, духтури дандонай, бениҳоят корои олӣ дорад. Крас нависонда. Салому алейкум брат. Агар ай залатая корона просрочка бошад, наспорӣ чӣ гап мешавад? Ма вид на жительство дорам. Ҳамин наспоридани қарз, наспоридани ягон ҷарима мисол мегирем, ин ҳамаш зарар барои худтон мебошад. Барои ҳамин вақте ки шумо аз муҳлат дер мекунед, агар ки споридагӣ бошед вақтҳои пеш ва ягон моҳаша просрочка кардагӣ, ин метавонад ки барои шумо як огоҳӣ шавад. Ба хотире ки шумо дар вақти пеш споридагӣ ҳастед, имконият ҳаст ки аннулировад накунанд. ва агар дар ҳоле ки ҳамира споридан нагиред, ҳамин хеле биравад долга, баъд метавонанд ки ҳуҷҷати шуморо аннулировад бикунанд. Як нафари дигар нависонда. Салом, барои VPN гап зан брат. Раҳмат пешакӣ. Барои VPN мо гуфтем ки информатсияи аниқ надорем ҳозир. Агар ки дастрас кардем, баъд видео мекунем, мефаҳмонем ҳамаша. Тағqa нависонда. Ман дута писар бачаи майдаким 2007 хизмат ихтиёрӣ рафтест. Писари калоним рӯзгорбарай 2003. Аз Россия биёрам, хонадор кунам, проблема намешавад, маҷбуран намеранд, илтимос ҷавоб диҳед. Пешакӣ раҳмат. Яъне ки рӯзгорбарай мегӯед шумо. Дар ин ҳолат фарзанди калонӣ агар дар вақте ки падарашон набошад, метавонад хича сардори оила ба қайд бигирад, яъне ки баъд дар ин ҳолат аз хизмат озод мешавад. дар ҳолате ки ба қайд гирифтагӣ набошад, ба хизмат сафарбар мешавад. Меҳрона нависонда. Ассалому алейкум ака. Ай 1 январ берегистратсия мегардам. Берегистратсия гаштан мисол зарарҳои худша дорад. Чӣ зарар? Яъне шуморо дар ҳолате ки дастгир мекунанд, видварениятон мекунанд ва болои и штрафтон мекунанд. Як нафари дигар нависонда. Салом акаи Сормон. 2 моҳ шидай омадан мура. Рафта метавониста бошем? Ягон ответен. Вақте ки шумо 2 моҳ шидагии омадантона ва документотон 100% будагие дар вақташ, дар ин ҳолат бале, имконият ҳаст ки бо обратно бирем. Ҳафизов нависонда. Салому алейкум акаи Сормон Сафаров. мехостум маълумот медодем дар бораи аз аэропорт гардондагиҳо. Вақтҳое мешавад ки бе ягон сабаб мегардонанд ва боз ҳолатҳое мешавад ки мисол ягон причина хати мегардонанд. Бесабаб гардондагиҳо дубора ё сеюмбора попитка мекунанд, баъдан иҷозатшон метиҳанд, мераванд. Боз баъзе ҳолатҳое ҳаст ки мегардонанд, запрет карда ройшон мекунанд. Набиев Ҳотам нависонда. Салом, моро 1 солу 6 моҳ пеш 5000 штраф ва 15 рӯз челесуд срок додам. Бояд ай Россия мебиромадем, наромадем то ҳозира. Метавонам документ кунам.
амнистия хати раҳмат не и сутка 15 рӯз ба шумо муҳлат додан маънои бура дорад ки шуморо запрет кардагианд ва запретҳо дар укази нави президенти Россия дохил намешаванд. Мардонов нависонда хушхабар чӣ буд нафаҳмидем. хушхабар боло рафтани музди маоши омӯзгорон буд. хушрӯтар гӯш кӣ ва мефаҳмӣ баъдан. як нафари дигар нависондаи салом акаи Соломон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ саршидагӣ ҳаст ё ки не? Не ҳоли саршидагӣ нестай аз моҳи октябр сар мешавад ва то охири моҳи ноябр давом мекунад. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. саволотон бошад бинависонед дар комментария. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com